салом алайкум ёро дӯстон, муҳтарам ҳаводори канал ва хусусан мардуме ки ба гову мол сару кор доранд. дӯстон, баъри шумо як тақрибан 25 сар говҳои гӯем зотии Голштейну, Чорни Пёстру, Красностепну, дигар намуд говҳо аз худи Федератсияи Россия аз шаҳри Краснодар, яъне Сочи, ҷойҳои гармиро овардиганд. дӯстон, қарор доранд ин говҳо ҳамаш дар ноҳияи Масчо, ҷамоати Масчо дар Комсомол площадка мегӯяд. дӯстон, бо ма чӣ гӯем, ҳамун рақами телефонаш дар рӯи экран мегузорам. дӯстон, касоне ки харидор бошад, агар омода ҳаминҷа харидорӣ мекунед. тақрибан 25 сар ҳастанд. инҷа говҳои ҷӯшҳо ҳам ҳаст ва инчунин ғуноҷинҳо ҳам ҳаст. бибинед дӯстон, чӣ хел ҳолошон хуб аст. мана тақрибан 25 сар ҳастанд. бо хайр зотошон, бо ҳамун гов молдоро худошон нағз мефаҳманд ки чӣ зот ҳастанд. ино мана ҳамаш ҳолошон хуб. ҳами эм пемошон кардаги аян 100%. он таш он хел касалӣ нест. кай оварде? тақрибан як 4 ё ки 5 рӯз шудагааст. ва ҳамин диёри мо Масчо омадаги аст. мана ино мана дӯстон, метавонед занг занед, харидорӣ кунед. нархаш аниқ нест, чунки ҳар касе ки харидор бошад омада вибор карда ба ҳамун вибори худаш нархи рӯз ҳамин говҳо дар бозор чанд сумие равад, дигар ҳамин хел нарх карда харидорӣ мекунед. дӯстон, мана ҳоли ҳамаш дарунашан ҳомилдорошам бисёртар будааст. дӯстон, нисбати гӯем боқа нарафтагиёш. мана 25 сар. ин говоша, гове канон шир доранд. ино ино говош. чанд тизоя диган гово? гово ҳозир буғуз астана. ино алка гӯем дуюм ваш чӯжаш дар шикамаша. дӯстон, мана ман рақами пурӯши дар рӯи экран мегузорам. дӯстон, метавонед занг зада ба ҳозир омода харидорӣ кунед. ноҳияи Масчо, Масчои кӯҳине, ноҳияи Масчо, ҷамоати Масчо, минтақаи якум участка, Комсомол площадка. рақамои телефон 867 0042. дӯстон, дар рӯи экран бо мегузорам ман рақамаша. метавонед ба ҳозир занг зада, мабодо агар занг занед телефон кор накунад, бо баъдтар занг занед, чунки аз ҳисоби набудани қувваи барқ баъзан вақт мешавад ки ҳамун телефонҳо кор накарданашам мумкин аст. лекин ҳатман занг занед, харидорӣ кунед. дӯстон, говош якчанд савдо шудагӣ аст. 23 ҳазорӣ савдо кардаги будиянд. говое ки зоидагӣ будааст. хаб омада аз наздик мебинед, хуш карда харидорӣ мекунед. тақрибан 4 рӯз шудааст омаданошон аз Краснодар гӯем. дигар гап намеёвам ки гап занам. ҳатман омада аз наздик бо худтон дида харидорӣ мекунед. ҳамаша оқибаш навор кардем ки маълум ки ҳамин гов стойкаш нағз ай. дӯстон, худохоҳ агар тарбия кунед, ино говҳои нағз мешаванд ҳамаш. ба назарам баъд аз як 10 солҳо бутун зотаи говҳо бутун тағйир меёбад ҳисоби аз Россия омадани ҳамин говҳо.
ویدیو به شما پسند آید فکر و اندیشه خوبی خود میگذارید دوستو در زیر کامنتار حتما زنگ زنید پرسان شوید که در کجا هست گفته خب اینفرماسی پرترش از صاحب همین گوها گویم میفهمید دوستو باقی سربلند خانواده باشید 8 دفتر جان 99